салому дуруд ба мухлисони Барселона ва канали Барса ТЖ. Серхио Бускетс дар мусоҳибаи худ Барселона ва рӯбарияти онро танқид кард. Анхел Ди Мариа дар бораи гузаришаш ба Барселона фикру мулоҳизаҳояшро баён кард. Манчестер Юнайтед ба Барселона оиди трансфери Френки Де пешниҳоди намудааст ки Барселона онро рад карда наметавонад. Жон Лапорта бо Жорже Мендеш агенти Бернардо Силва мулоқот анҷом доданд ва масъалаи гузариши ӯ ба Барселона муҳокима шуд. Худи Силва гузаришашро ба Барселона ҳоло тасдиқ ё рад накардааст. Имрӯз дар бораи ин хабарҳо пурра бароятон маълумот медиҳем. аммо пеш аз сар кардан мехоҳам хотиррасон кунам ки сарпарасти видеои мо ширкати UTKA мебошад. дар он ҷо вақт коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. ҳамчунин нафароне ки то ҳол регистратсия накардаанд метавонанд дар аввалин пардохт бо промокоди барстратежӣ соҳиби $100 бонус гарданд. ссилкаи бозӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. нимувзиятгари марказии Барселона ва яке аз капитанҳои даста Серхио Бускетс рӯбарияти Барселонаро сахт танқид кардааст. пештар дар расонаҳои хабарӣ мегуфтанд ки ҳамаи капитанҳои Барса барои кӯмак кардани бошгоҳ ва ҳал кардани мушкилиҳои иқтисодии Барса саҳми худро гузошта маошҳояшонро бояд ихтисор намоянд, вале онҳо аз ин кор даст кашиданд, чунки ин корро капитанҳо аллакай 2 маротиба анҷом доданд. Серхио Бускетс дар ин бора чунин гуфт: ба капитанҳои Барселона аз ҷониби рӯбарияти бошгоҳ оиди ин масъала ягон пешниҳод нашудааст. ин кор маро ба ғазаб намеорад, вале чунин хабарҳоро ба воситаи рӯзноманигорон паҳн намудан кори дуруст нест. шахсан ман ҳамеша омодаам ки ба бошгоҳ кӯмак намоям ва на танҳо аз ҷиҳати мушкилиҳои иқтисодӣ. дар ин бобат ман ягон мушкилӣ бо Барселона надорам. ман инро ором қабул дорам, вале мехоҳам ки на ба воситаи пресса, балки шахсан аз худам ин корро талаб кунанд. ҳамеша омодаам ки ба бошгоҳ ва дастаи мунтахабам кӯмак намоям ва ҳар коре ки аз дастам ояд иҷро мекунам, гуфт Бускетс. нимувзиятгари ПСЖ Анхел Ди Мариа бо оғози равзанаи трансферии тобистона ҳамчун агенти озод бошгоҳи Парижиро тарк мекунад ва ҳоло ҳам дастаи ояндаи ӯ маълум нест. Ди Мария 34 сола мехоҳад ки бо дастаи наваш шартномаи 1 сола ба имзо расонад ва намояндагони Анхел чандин вақт аст ки бо Ювентус музокироташон идома дорад, вале то ҳол ба як қарор наомадаанд. ҳарчанд аз ин пештар хабар медоданд ки Барселона ба имзо расонидани Ди Мариаро рад мекунад, чунки барои каталониҳо футболбозони ҷавон зарур аст, вале сармураббии Барселона хави шахсан худаш ба Ди Мариа занг задаст то ки фикру мулоҳизаҳои футболбозро барои ҳамкорӣ дар Барселона дақиқ намояд. худи Анхел Ди Мариа ки собиқ футболбози Реал Мадрид мебошад дар бораи гузаришаш ба Барселона чунин гуфт: саргузашти ман дар Реал Мадрид ба анҷом расид, чунки ман ин марҳиларо аллакай паси сар намудам. барои ман бозӣ кардан дар Барселона таоман мушкилӣ эҷод намекунад. дар соли 2017 барои гузариш ба Барселона бисёр наздик будам, вале амалӣ кардани трансфер ба чунин дастаҳои бузург кори осон нест. ҳамеша дар дилам умед доштам ки рӯзе метавонам дар Барселона баромад намоям, вале бадбахтона ин орзуи ман амалӣ нагашт. хотиррасон менамоям ки Ди Мариа ҳамчун варианти захиравӣ дар сурати иҷро нагардидани трансфери Рафиня аз дастаи Лидс ба Барселона мебошад. шумо дар бораи трансфери Ди Мариа чӣ фикр доред дӯстон? оё омодаед ки собиқ футболбози Реалро дар Барселона қабул намоед? дӯстон, канали UTKA аллакай барои шумо ставкаҳои ройгон омода кардааст. дар ин канал ҳар рӯз прогнозҳои гуногун партофта мешавад. мехоҳам ҳаминро қайд кунам ки аз рӯи ставкаҳои пешниҳод кардаи онҳо нафарони зиёд маблағи худро 2 баробар бештар карданд. яъне агар шумо дар кисаи худ 1000 рубл дошта бошед, барои 2 баробар бештар кардани он танҳо ба прогнозҳои бачаҳои UTKA такя кунед. бачаҳо аз UTKA дар ҳақиқат прогнозҳои хуб медиҳанд ва эҳтимоли ғолиб шудани шумо хеле зиёд аст. ссилкаи телеграм канали UTKA дар описанияи ин видео. дароед ва пул кор кунед. Барселона билохира омодааст ки нимувзиятгари марказии худ Френки Де ба Манчестер Юнайтед фурӯшад. Юнайтед барои трансфери Френки ба Барселона дархост равон намуда, дар он 60 миллион евро пули нақд ва боз 20 миллион еврои дигар ҳамчун мукофотпулиҳо дар оянда пешниҳод намудааст. рӯбарияти Барселона ба хулоса омодаанд ки чунин пешниҳод аз ҷониби Юнайтед ба дараҷаи барои бошгоҳ муфид аст ки онҳо ҳаққи рад кардани чунин пешниҳодҳоро надоранд. илова бар ин дар Барса боварӣ доранд ки ба ғайри футболбозоне ки онҳоро дар ягон сурат ба фурӯш намегузоранд, дигар нисбати ягон футболбоз ба мисли Френки чунин маблағи гарон пешниҳод намегардад. худи футболбози голландӣ намехоҳад ки Барселонаро тарк намояд, вале Манчестер Юнайтед таҳти роҳбарии собиқ сармураббияш дар Аякс Эрик тен Хаг кӯшиши розӣ кардани Френкиро доранд. эҳтимолан худи Барселона низ бидуни хоҳиши Де ӯро маҷбур месозад ки пешниҳоди Юнайтедро қабул намояд. ба фикри шумо дӯстон, Френки Де фурӯхтан аз ҷониби роҳбарияти Барселона кори дуруст аст ё ин ки не? ҳатман ақидаҳои худро дар ин бора дар комментария нависед.
Барселона имкони харидани нимовзадгари Манчестер Сити Бернардо Силваро надорад, ҳарчанд ки Силва яке аз ҳадафҳои асосии Барселона дар равзанаи трансфери тобистона мебошад. Дар вохири охири агенти ӯ Жорже Мендеш бо Жоан Лапорта, Матео Алемане, Жорди Кройф ва Рафа Юсте масъалаи гузариши Бернардо Силва ба Барселона муҳокима мешуд. Манчестер Сити барои трансфери Силва на камтар аз 100 миллион евро талаб дорад ва барои Барселона пардохт кардани чунин маблағ ба мисли дар бутлуқи қарз дубора ғарқ шудан аст. мувофиқи қоидаҳои Ла Лига айни замон Барселона барои харидани Силва на камтар аз 160 миллион евро бояд аз фурӯши футболбозанаш фоида бинад. Танҳо дар ин сурат Барса метавонад ки 100 миллион евро барои трансфери Бернардо Силва сарф намояд. Илова бар ин, агар чунин маблағро Барса пайдо карда тавонадам, трансфери Роберт Левандовски эҳтимолан пурра қад мегардад ки ба ин кор Барселона тамоман муқобил аст. Аз ҳамин лиҳоз рӯбарои ки Барселона бо Жорже Мендеш ба хулосае омаданд ки амалӣ кардани трансфери Силва ба Барселона айни ҳол ғайриимкон аст ва бояд катониҳо бештар такя ба фурӯши футболбозон намоянд. Сармураббии Барселона хави аз рӯбария талаб намудааст ки танҳо дар сурати харидани Бернардо Силва розӣ аст ки Френки Де йонгро аз даста ҷавоб диҳад. худи Бернардо Силва гузаришашро ба Барселона тасдиқ ё рад накард ва танҳо гуфт ки айни замон тамоми фикру зикраш барои баромад карданаш дар дастаи мунтахаб равона гардидааст ва танҳо баъди анҷоми бозиҳои мунтахаб метавонад ки оиди ин масъала фикр намояд. ба ҳамин тамом дӯстон, боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. дар ҳама ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барсатиҷиро дастгирӣ намоед. Дастгирии шумо пешравии мо. Мо шумо бисяр вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бачаҳо, дар паноҳи Аллоҳ.